агар ба шумо малёк яъне ки моҳии майда барои парвариши ҳавзҳо лозим бошад, моҳии амур, талсалобик, сазан, карп ба номрои 908 98 31 41 занг бизанед. аз номи бобои қанд иншааллоҳ ба шумо скидка мекунам. ассалому алайкум бародарони қанду наботум, зиндаву сарбуланд бошед. ҳозир дар лаби ҳавзҳои моҳипарварӣ ҳастам. саҳар қати ришқа дарав кардем, овардем, ҳавза партофтем мана барои моҳиёи растанихӯр, яъне ки бели амур бениҳоят алафа нағз мебинад. вай асосан моҳиёи растанихӯранд. Бели амур талсалобик. хоб сазан, карп ин моҳиёе ҳастанд ки камбиркор мо мехӯранд, яъне ки ҷугорӣ, гандум, хоб дигар ҳамин мисол отходҳои сехҳои кондитерский инҳоро оварда мепартоем ва ё мехӯранд. яъне ки моҳиёи растанихӯр бояд алаф хӯранд, яъне ки алафи ришқа, хоб алафҳои даруни каналода мебурад ва ё мисол қамишу найчаҳо мехӯранд. ҳозир моҳипарварои асил ҳамашон дар даводави хӯроктии моҳиёанд, дар даводави овбандианд, дар даводави ҳавзора пури об кардананд, пору рехтананд. хоб мо ҳам мисол аз ин корҳо ақиб намемонем. иншоаллоҳ ҳама дастаҷамъона аз ёни хоҷагӣ ба хӯроктии моҳиё мисол сар кардем. ҳаво гарм шуда, иншоаллоҳ мо хӯрок дода истем ва умед дорем ки имсол ҳосили хуб ба даст мебиёрем. ана моҳиро вақте ки хӯрок додӣ бояд дидӣ ман наворо паст гап зада истам, барои ки ана моҳиё мисол вай накунанд, моҳиё натарсанд, ай хӯрокхӯрӣ намонанд. дар гирди ҳавзҳои моҳипарварӣ мисол гапҳои зиёдӣ вағчиғир кардану мисол ҳар хел овозҳо умуман лозим нестай. ман инро аз таҷрибаи рӯзгори худам мегӯм. барои ҳамин бародаро чӣ гуфтанӣ ҳастам, миёна сахт бандем, мо соҳаи моҳипарвариро тараққӣ диҳем. барои ҳамин хӯрок, об ҷои асосиро мегирад, ҷои якумдараҷаро мегирад. бо хӯрокаву бо моҳӣ таъмин бояд, бо хӯрокаву бо об бояд ҳавзоро таъмин кунем ки моҳиё зарар набинанд.